Салом алейкум, бо шумо ҳастам ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. Ба саволҳои бешумори шумо оиди навиштани аризаи РВП, вид на жительство, гражданство дар Федератсияи Русия ман ҷавоб медиҳам. Пештара дар видеоам ман пурра ҷавоб додам. Яъне аризаи РВП нав шудааст, бланка нав шудааст. Зиёд инсонҳо ба бланкаи кӯҳна супориданд, онҳоро гардонданд ва мегӯянд, дар минтақаи мо нест ҳамун ариза, бланкаи нав. Дар минтақаи шумо набошад, ба дигар минтақаҳои Русия муроҷиат кунед, ба воситаи интернет ба юристҳо муроҷиат кунед, дастрас мекунед ҳатман ва ба аризаи ҳамун бланкаи нав аз сари нав навишта супоред. Ва нафароне, ки акнун месупоред, ҳатман ба ҳамун бланкаи нав аризаи нав супоред. Аризаи нав дар ҳамин видеои ман, канали ман дароед, бланкаро ман пурра нишон додам, пунктҳои он дигар ҳастанд ва шумо бинед, мешиносед ва ҳатман меёбеду аз сар бехато навишта месупоред. Ва ғайри ин, нафароне вид на жительство, гражданство мегиранд, мегӯянд, савол доданд, ки, яъне нафаре савол дод, ки хеши наздикаш суд шуда буд, дар маҳбас буд, ӯ дар ҳамун аризаи вид на жительство ному насаби ӯро нанавишт бо сабабе ки суд шудааст. Ин хатогии калон аст, ин ҳатто ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд, чунки ложные показания, хабари дурӯғ додан, хабари дурӯғ навиштан, ин ҳатман ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд. Барои ҳамин эҳтиёт бошед, гапи дурӯғ назанед. Дар ҳамун бланкаҳои РВП, вид на жительство, гражданство чӣ саволе бошад, бехато дуруст нависед, ягон ҳарфро хато накунед. Ҳам мегардонанд, отказ мекунанд, ҳам мешавад ба ҷавобгарии ҷиноятӣ шуморо кашанд, чунки тамоми мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ он аризаҳо, бланкаҳои шуморо тафтиш мебаранд. Дар асоси тафтиши онҳо шумо ба шумо РВП, вид на жительство, гражданство медиҳанд. Ва видеоро аз аввал то охир ки дидед, марҳамат, чӣ саволе доред, дар комментария нависед, ман ба саволҳои шумо дар комментария тезтар ҷавоб медиҳам. Видеоро лайк монед, класс монед, паҳн шавад, дигарро бубинанд. Хоҳед, ки агар видеоҳои ман нав ба нав ба шумо расад, марҳамат, аъзо шавед, обуна шавед, подписать кунед. Ҳамаи видеоҳои манро сари вақт мебинед, истифода мебаред. Дар амони Худованд бошед. Бо шумо буд ҳуқуқшинос.